салом ба якояки шумо дӯстони бисёр хуби мо. Сархати хабарҳост ки аз студияи марказии радиои озодӣ пешкаши шумо мешавад. имрӯз 8 март рӯзи занону модарон аст. ин иди зебо ба ҳамаи модарони азиз ва бонувони тоҷик муборак бошад. мисли баҳор ҳамеша шоду шукуфону зебо ва дур аз ҳама дарду ғамҳо бошед. воқеан имрӯз хабарнигорони радиои озодӣ ба аёдати як зани 107 сола рафтанд ки мегӯяд 8 март зодрӯз дорад ва дар ин бора дар идомаи барнома суҳбат мекунем. ҳамчунин имрӯз аз бардоштани маҳдудиятҳои вобаста ба коронавирус дар тоҷикистон, қурби рубл ва албатта ҷанг дар Украина хоҳем гуфт. русия гуфт барои мардуми ғайринизомие ки мехоҳанд чанде аз шаҳрҳои Украина аз ҷумла Киев ва Мариуполро тарк кунанд, дубора гузаргоҳи амн боз мекунад. ҳар ду шаҳр чанд рӯз аст ки зери ҳамлаҳои сахти тӯбхонаҳои Русия қарор доранд. эълони Русия дар ин бора пас аз даври саввуми музокирот бо Украина садо дод. як мақоми баландрутбаи Украина гуфт ки дар масъалаи боз кардани гузаргоҳҳо пешрафти ночизе ба даст омадааст. бо назардошти бенатиҷа будани талошҳо барои роҳ додани ғайринизомиён ба минтақаҳои амн, бояд дид ки оё ин навбат ҳам натиҷае медиҳад ё на. як мақоми вазорати дифои Русия гуфт ки гузаргоҳи амн соати 10 рӯзи 8 март боз мешавад. гузаргоҳҳоро дар шаҳрҳои Киев, Мариупол, Харков ва Суми боз мекунанд. вале ҳамаи роҳҳо ба самти Русияву ҷумҳурии Беларус мебаранд ва Украина инро намехоҳад. бинандаи азиз, дар барномаи хабарии имрӯз ки то 3 соати дигар нашр мешавад, бар иловаи таҳаввулот дар Украина доир ба ширкати якзодаи Тоҷикистон дар ин ҷанг гузорише дорем ки дар сафи нирӯҳои мусаллаҳи Русия меҷангидааст. ҳамкорони мо дар душанбе ин мавзӯъро таҳқиқ доранд ва агар маълумоти кофӣ ба даст оварданд, гузоришро ҳамроҳ мебинем. имрӯз дар байни хабарҳои нигаронкунанда ва талхи ҷанг дар Украина як хабари хубе ҳам дорем ки дар бораи бардоштани маҳдудиятҳои аҳди бемории COVID-19 дар Тоҷикистон аст. мақомот гуфтанд ки аз рӯзи 7 март маҳдудиятҳои баргузории ҷашнҳо бардошта мешавад ва аз ҷумла баргузор кардани ҷашни арӯсиву дигар маросимҳои миллӣ. дар воқеъ дигар шарт нест ки дар маконҳои умумӣ ва ё ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатман ниқоби тиббӣ дошта бошед. ҳамчунин 15 марти имсол марзҳо барои равоо бо Узбекистон пурра боз мешавад. марзи ду кишвар аз моҳи апрели соли 2020 ба далели хуруҷи COVID-19 баста буд. кадом маҳдудиятҳои дигарро мебардоранд ва кадоме мемонад? дар барномаи хабарӣ мегӯем ки соати 17 ба вақти душанбе ва соати 15 ба вақти Москави имрӯз нашр мешавад. зимнан бар асоси тозатарин омор теъдоди қурбониёни бемории COVID-19 ки 3 сол боз аст, аҳли башарро озор медиҳад, аз 6 миллион нафар гузаштааст. бар асоси омори донишгоҳи Ҷон Ҳолкингс дар Амрико, бемории мазкур то рӯзи 7 март 6 миллиону 97 нафарро куштааст, ки бештар аз аҳолии шаҳри Барселонаи Испониё аст. фақат дар 4 моҳи гузашта бар асари сирояти беморӣ ва густариши нави омикрони коронавирус дар кишварҳои ҷаҳон 1 миллион нафар фавтидаанд. ба гуфтаи таҳлилгарон, маргу мир аз беморӣ метавонад аз 2 то 4 маротиба назар ба омори донишгоҳи Ҷон Ҳолкингс зиёдтар бошанд, чун омори на ҳамаи кишварҳои қобили боварӣ аст. занон дар ҷомеаи Тоҷикистон чӣ мавқеъ ва мақом доранду то куҷо қадрашонро медонанд ва эҳтиромашонро ба ҷо меоранд? имрӯз 8 март дар рӯзи байналмилалии занон ва ё рӯзи модар, мо дар барномаи ахбори озодӣ дар ин бора суҳбат хоҳем кард. барномаро ҳатман бубинед. шуморо гузориши ҷолибе интизор аст ки дар он аз рӯзгори як зани 107 сола аз шаҳри Кӯлоб қисса мешавад. ӯ 100 набера дорад ва зодрӯзашро маҳз дар рӯзи модарон ҷашн мегирад. پدرم بیادم دنه سنو مایده گذاشتم پدرم چواندوز بایخوی بس کشیده غلطه موده و چم جاندار دیگه و کل و چمه بکشیدیم خطی خواهرم. бинандаи азиз, достони пиразани меҳрубонро то камтар аз 3 соати дигар дар барномаи хабарӣ тақдим мекунем. барои ҳамин бозгашт ба саҳифаи моро фаромӯш накунед.
باران شدید و سیل روز 6 مارس در تاجیکستان باعث مرگ 2 جوان 18 ساله شده است. بنا به اطلاع کمیته حالتهای فوق‌العاده، 2 ساکن شهر تورسونزاده هنگام چرانیدن چاروا زیر سیل مانده به هلاکت رسیدند. هواسنجان در تاجیکستان میگویند باران‌های زیاد تا آخر هفته ادامه خواهد کرد و میتواند باعث ترمه و ریزش سنگ شود. کمیته حالتهای فوق‌العاده به ساکنان هشدار داده است که در این روزها احتیاط کنند. در پایان برنامه درباره قرب سامانی در برابر اسعار خارجی میگوییم. بانک ملی تاجیکستان قرب 1000 روبل روسی را مثل دیروز 91 سامانی تعیین کرده است. در بانک‌های تجارتی و بازار سیاه ارزش روبل و دلار آمریکایی فرق می‌کنند. ارزش روبل روسی در برابر سامانی در بانک‌های تاجیکستان باز هم پایین‌تر رفته است. صبح امروز در بانک‌های تجارتی کشور 1000 روبل روسی به 84 سامانی عوض می‌شود. فروش روبل روسی تا به 119 سامانی برابر شده است و رسما بانک ملی قرب 1 دلار آمریکایی را 11 سامانی و 30 درم و 1 یورو را 12 سامانی و 34 درم تعیین کرده است. بیننده عزیز، سرخط خبرها را اینجا به پایان میبریم. بعد از 3 ساعت دیگر، ساعت 17 به وقت دوشنبه و ساعت 3 به وقت مسکو، با گزارش‌های وعدگی در برنامه خبری به خدمت شما برمیگردیم.